Нурулло Алиев Бенеил Дариюшро ба рақобат даъват кард. 25 июл дар мусобиқоти UFC Абу-Даби размкори тоҷик Нурулло Алиев набарди навбатии худро доир кард ва бо қарори яковозаи дуварон бар Майк Дэвиси амрикоӣ зафар ёфт. Дар нишасти баъд аз набард Алиев гуфт ки хоҳиши муҳориба кардан бо Бенеил Дариюшро дорад. баъд аз ин изҳорот чанде аз сомонаҳои варзишӣ аз эҳтимоли баргузор шудани ин набард хабар доданд. мухлисони муҳорибаҳои омехта низ дар шабакаҳои иҷтимоӣ аз чунин рақобат ҷонибдорӣ карданд. акнун Алиев расман дар саҳифаи худ дар Инстаграм хабар дод ки омода аст 24 октябр дар мусобиқаи UFC Абу-Даби ба майдон барояд ва қувваозмоиро бо Бенеил Дариюш баргузор кунад. ҳоло маълум нест ки Бенеил Дариюш ба ин пешниҳод чӣ посух хоҳад гуфт. бо вуҷуди ин мухлисони ҳарду варзишгар бесаброна мунтазири тасмими роҳбарияти UFC ҳастанд. ба фикри шумо Дана Вайт ин рақобатро роҳандозӣ мекунад ва оё шикори уқоби тоҷик бори дигар барор мегирад?